ассалому алайкум апа хӯарои азиз, имрӯз дар навори мо рагарик тайёр карда мешавад. Барои рагарикҳои мо духтаро орд дар кораи 4 дона зарди тухм, сметана духтаро, баъд сливичное маслоро ёки маргарина хушрӯ карда ай тиёрка гузаронед духтаро, дар морозилник монед сахта шава, ай тиёрка гузаронед. ванилин разрехитель дар кораи духтаро, баъд сахарни пудра барои болош дар кораи духтаро. касоне ки хоҳанд ки начинкадор кунанд, ҷем андозанд, манами намуди ҷема истифода баранд. метавонанд ки варёни сугушонка истифода баранд, метавонанд ки чормағза майда карда истифода баранд. ман рости кӯдакам ҳами ҷема нағз дидиам, манами ҷема истифода мебарам, ҷем харидем. ира тамоми вкусш аста, яблочный. апа хӯарои азиз, хоҳишмандо метавонанд ки манам хеле намуди ҷема истифода баранд. як подписчики азизи мо хоҳиш карданд ки нишон диҳем ки хеле ҷем истифода мебарем. манами фирмаи Махиев бисёр ҷемои хушрӯ дора, вишнёвый қатъи нами малинаш, кисленький аҷоиботай вкусаш, ҳамаи вкусора дора. бисёртар мо малина, клубника истифода мебарем. начинкаи мо малиновый мешавад духтаро. начинкаи рагарикомон малиновый ҷем мешавад. метавонем ки варёни сугушонка андозем, метавонем ки чормағза ҳамроҳи сугушонка майда карда аралаш карда андозем. казида чи хеле маъқулай духтаро. хулас барои хамири мо орд дар корай, барои рагарики мо духтаро орд дар корай, маскараи тиёрка мегзаронем. 4 дона зарди тухм, сметана дар корай духтаро. аввал орда ҳамроҳи ҳанамин ваймон чӣ мегӯянд, сливичный масламон хушрӯ карда омӯхта карда мегирем. дона дона вай мешавад. чӣ мегӯянд? тамошобини азиз, мо орда ҳамроҳи сливичный масламон аралаш карда гирифтем духтаро. ҳаракат кунен, боз ҳам майда карда хушрӯ карда аралаш кунен. тамошобино ҳамроҳи орд маргарин аралаш мекунем. разрехитель ванилина фаромӯш намекунем духтаро. разрехитель ванилина меандозем барои буша хушрӯ кардан, барои мулоим омаданаш духтаро. агар разрехитель шартам нест, камтарак сода андозена мешавад, лекин ман разрехителя да ҳамаи чизм истифода мебарам духтаро. разрехитель қатъи ванилина аралаш кардем духтаро. тухм қатъи сметана меандозем. тамошобини азиз, зарди тухма қатъи сметана андохтем. хамирмона мешӯрем духтаро. тамошобини азиз, хамири мо омода шид. манам хеле карда якта хамир мегирем, мечаспонем, вай мекунем. зарди тухм, сметана, қатъи орду маска аралаш карда, разрехитель ванилин андохта, камтар намак, ҳамаша хушрӯ карда соединид мекунем, яъне мечаспонем, хамир мешӯрем. хамирмона камтар дамгирӣ мемонем, камтар хамир мондам гирифт, вай мешавад. чӣ мегӯянд? тамошобини азиз, хамирмон якчанд дақиқа дам мегирад. анамия дута звола мекунем. сетаям кунем мешавад, дутаям кунем духтаро. ман ду зволаш мегирам, бо якчанд дақиқа мемонаму тунук мекунам. рагарикомона брида мегирем духтаро. манам хеле карда хушрӯ карда дута звола мегирем духтаро. баъд мемонем якчанд дақиқа, бо ягон 5 дақиқа 4 дақиқа дам мегирад. баъд хушрӯ карда тунук карда мегирем. ина духтаро. апа хӯаро чӣ хеле ки гуфтум, хамирмон дам мегирад, баъд тунук мекунем. ман уже тунук кардистам духтаро. тамошобини азиз, хамири мо тунук шид. брида мегирем ша хушрӯ карда. тамошобини азиз, рагарикомона брида гирифтем. бисёриҳо ҳама медонанд ки манам хеле секунҷа мебарам рагарика. ман ҳамашам хеле секунҷа брида гирифтам барои тов додан духтаро. рагарикомона хушрӯ карда тов дода мегирем. рости ма бояд начинкадор мекардам ёра. бисёр саросимаем. бароям без начинка мекунам шона духтаро. беҳад осонай тарзи тайёр кардани рагарик духтаро. нигоҳ кунед, ҳам камхарҷай, ҳам осонай, ҳам бамаззаи духтаро.
ман барои чи 4 та тухм андохтум 2 звола мешавад духтаро 1 патноси калон мешавад кӯдакои ман мехӯранд ё сахт намешаванд духтаро безеб намешаванд мисол ҳама вақт хӯрдан мегиришада бисёр чизи хубай ами як хел печенои магазина ами рагарико беҳад хубанд барои кӯдако баъд калонорам чой мехӯранд мисол як пиёла чои гарм духтаро рагарикои ма хушрӯ карда печондем рости ман зволаама ҳар хел биридум бароим рагариком ҳар хел омада лекин баҳад хушрӯ омаданд ё розӣ дар муддати 20 дақиқа барои дар ҳарорати 180-200 градус пухтанда мемонем духтаро духтаро чӣ хеле ки шумо дидесте рагарикои мо омода шида дар ҳарорати 180-200 градус ба пухтан мемонем тамошобини азиз зволаи дигимон уже тинук кардестем чӣ хеле ки шумо дидестем духтаро хушрӯ карда тинук карда мегирем иншам пухтанда рӯй мекунем духтаро хамира тинук карда гирифтем анамихе брида мегирем тамошобино тамошобини азиз хамирмона чӣ хеле ки дидем брида гирифтем шурӯъ мекунем ба печондан духтаро анамихе хушрӯъ карда печонда мегирем касоне ки начинкадора нағз мебинанд начинкоша гуфта биромадам духтаро метавонем ки дар ҳамин ҳолати печонда начинкоша монда печонда гирем духтаро чӣ хеле ки гуфтум бисёр саросимаем барои мо начинкадор накардам тамошобина духтарои рагарикомонам печонда гирифтем барои пухтан чӣ хеле ки гуфтум муддати 20-25 дақиқа ҳарорати 180 градус рӯй мекунем ина духтаро идим зволаи мои рагарикомо нозиёша мепазем духтаро рагарикои мо пухтан тамошобини азиз рагарикои ман хеле калон калонша хушрӯъ шуда пухта нозиёра сахарни пудра мекунем анам хеле рагарикои калон калона нағз мебинем духтаро барои калон калон кардам касе ки майда мехоҳад метавона майда кунад духтаро рагарикои ман хеле калон калон шида сирх шида хушрӯъ шида пухта мо сахарни пудра мекунем ёра хушрӯъ карда ма ҳамаша заррани хушрӯъ монда будам ки ҳамаша сахарни пудра раса духтаро ягонташ бе сахарни пудра намонад ина духтаро хушрӯъ карда сахарни пудра карда биромадем рагарикомона тамошобини азиз сахарни пудра кардем рагарикомона хушрӯъ карда ози камтар истад сахарни пудраш вай шавад да дига патнос мекучонем шона хушрӯъ карда мечинем шона духтаро ина тамошобини азиз сахарни пудра кардем шона фонарикакшум чӣ хел мешавад ина рагарикомона духтаро хушрӯъ карда сахарни пудра кардам дамо 2 тарелка дар кора духтаро якташта чинда сахарни пудра мекунем дигаришта хушрӯъ карда мегирем духтаро хел рагарикои бениҳоят зебо шидан телефон зебогии рагарика передад наметунад духтаро бушам мазашам аллакай уже кӯдакои ма 2 3 хӯрда успед кардан дар вақти ҳами ороиш додану ози алиси дига мондагия тамошобино ай ҳами 4 дона тухму ним қутича сметану 2 та маргарин сливочное масло ёки маргарин анами қадар 2 та патноси калон рагарик мепӯрад духтаро
тамошобини азиз, листи дими мо омода шид. ина духтаро иношам пухтан. Ҳадаҳа сахарни пудра мекунем. апа хоҳарои меҳрубонам, чӣ хеле ки диден дута патнос рогарик омода кардем. Ҳамаи маҳсулоташа дар экран нависта буромадагием. марҳамат тайёр карда бинен, беҳад рогарикҳои бамазза хонагӣ мешавад. духтарои меҳрубон, ҳаматон дар раҳмат мегӯм барои дастгиритон, барои подписатсия кардан ва бо мо будантон. хайр дӯсту азиз, то наворҳои оянда иншаалло ки наворҳои мо давом дорад. ҳар яки шуморо худованд нигаҳбон бошад. дар видеоҳои оянда вомехӯрем. подписатсия кардан, лайка фаромӯш накунед.